ҳамин суруд барои модарои азиз зинда бошед. ҳеҷ гул надорад бӯй чу бӯи модар, ҳеҷ моҳ надорад рӯй чу рӯи модар. омадани ӯ ба сӯи мо ҷое нест, ай рӯзе меравем ҳама ба сӯи модар. ёдоварам э очахами абрӯтае, о дар ҳавли ба ноз гаштанакҳои хушрӯта. э ҳарчанд нигоҳ кардам надидам рӯтае, о шамолой фархорҷон биёра бӯта. э ҳарчанд нигоҳ кардам надидам рӯтае, иҷаш барои тай Сафарҷон. о шамолой савеҷон биёра бӯтае, ай очаи лахти ҷигарам, э афсӯс ки нести дабарам, э кош дарои зидарам бо матра оча бугум. зинда бошед.